салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хуб будан сиҳат ҳастед. навори имрӯзаи мо бениҳоят кӯтоҳ мешавад. дар навори имрӯза мехостам оиди ҷунбидани кӯдак дар батни модар, яъне аз чандмоҳагӣ шурӯъ мешавад, чунки бениҳоят бисёрҳо саволҳо буданд оиди ҳамин мавзӯъ. бисёриҳо пурсол мешаванд ки дар организмашон, яъне аз нов поён ё ин ки аз нов боло дилзанӣ ё ин ки тапиш ё ин ки ба забони дигар гӯем пулсатсия ҳис мекунанд. ин аз сабаби ҳомиладорӣ шуда метавонад ё ин ки не, яъне ҳомила ҳастанд ё ин ки не. Не, ин аз сабаби ҳомиладорӣ нест ва ба ҳомиладорӣ ягон хел алоқамандӣ надорад. Тапиш аз ҳисоби чӣ мешавад? Ин ҳамон рагҳои хунгарди калони организми мо ҳаст ки дар он ҷо суръати калони гардиши хун аст. аз ҳамин сабаб шумо онро ҳамчун дилзанӣ ҳис мекунед. бисёртар дар ҳолати оромӣ онро зан ҳис карда метавонад. ҷунбиши кӯдак бошад дар занҳое ки якум бор ҳомиладор шудаанд, аз ҳафтаи 22 сар мешавад, яъне аз 5 моҳа боло шурӯъ мешавад ҷунбиш ва онро зан ҳис карда метавонад. дар занҳое ки дуюм, сеюм бор ҳомиладор ҳастанд, аз ҳафтаи 16 боло метавонанд ки ҳаракати кӯдак ё ин ки ҷунбиши кӯдакро ҳис кунанд. худи ҳаракати кӯдак дар батни модар бошад аз ҳафтаи 7 боло, дар баъзе ҳолатҳо 8-9 аллакай сар мешавад, вале зан онро ҳис карда наметавонад, чунки дар ин марҳила афзоиши ҳамаи узвҳо ба амал меояд, яъне инкишофи ҳамаи узвҳо ба амал меояд. устухонҳои кӯдак мустаҳкам нестанд, сахт нестанд. аз ҳамин сабаб зан умуман ҳис карда наметавонад ҷунбиши кӯдакро дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ. баъд аз оне ки аз ҳафтаи 15-16 устухонҳои кӯдак мустаҳкам мешаванд, сахттар мешавад ва ҳаракаташ низ сахттар мешавад. аз ҳамин сабаб аз ҳафтаҳои аллакай 16 боло зан метавонад ки ҳаракати кӯдакро дар батни худ ҳис кунад. савол доданд ки дар як рӯз кӯдак чӣ қадар бояд ҳаракат кунад дар батни модар, яъне чанд бор ҷунбишро бояд ки зан ҳис кунад. вақте ки аллакай аз ҳафтаи 22 шумо ҳаракати кӯдакро дар батни худ ҳис кардед, аз ҳафтаи 28 аллакай сар карда духтури назоратии шумо барои шумо тарзи ҳисоб кардани ҷунбиши кӯдакро мефаҳмонад. яъне вақте ки шумо саҳар мехезед, пагоҳи рӯзӣ наҳорӣ мекунед ё ин ки завтрак мекунед, аз ҳамон соати 8 саҳар сар карда то соати 6 бегоҳ бояд ки аз 10 маротиб зиёд кӯдак ҳаракат кунад. ин танҳо аз ҳафтаи 28 боло сар карда мешавад ҳисобкуниаш. бояд ки аз 10 маротиб зиёд ҳаракат кунад. агар ки шумораи ҳамин ҳаракат кардани кӯдак аз 10 маротиб кам бошад, аллакай бояд ки шумо ташхисҳои даркориро боз гузаред. вақте ки шумо мисол ҳисоб кардед, аллакай аз соати мисол 8 пагоҳи рӯзӣ то соати 12 аллакай 10 маротиб ҳаракат кард, давомаш ҳисоб кардан лозим намешавад. мақсад дар як рӯз аз 10 ҳаракат бояд ки зиёд бошад. ё ин ки аз ҳафтаи 28 ҳомиладорӣ сар карда духтур ҳар 2 ҳафта пас ё ин ки 3 ҳафта пас шуморо барои муоина даъват мекунад ва муоинаи КТГ мегузаранд. яъне ин махсус муоинае мебошад ки ҳам тапиши дили кӯдакро мебинанд дар байни ним соат, ҳам ҳаракати кӯдакро мебинанд ки ҳаракат мекунад ё ин ки не. шахсоне ки пурсон мешаванд ки то кадом вақт ҳисоб кардан дар кор, ин то вақти таваллуд карданд, яъне аз ҳафтаи 28 боло то вақти таваллуд кардан ҳама рӯза шумо ҳаракати кӯдаки худро дар батни худ ҳисоб мекунед ки аз 10 ҳаракат кам набошад. дар кадом ҳолатҳо ҳаракати кӯдак кам мешавад? дар ҳолати камобӣ метавонад ки ҳаракати кӯдак кам бошад. дар ҳолати серобӣ, бисёробӣ, зан метавонад ки ҳамон ҳаракатҳоро аз сабабе ки об бениҳоят зиёд аст на он қадар нақс ҳис кунад. дар ҳолати аз ҳама асосӣ ин вайроншавии гардиши хун байни модару кӯдак. дар он ҳолат вақте кислородное голодание мешавад, ҳамон ҳолатда метавонад ки ҳаракатҳо кам бошанд. аз ҳамин рӯ бояд ки ба ҳаракати кӯдак дар батн бояд ки шумо аҳамияти ҷиддӣ диҳед ва сари вақт ба духтур муроҷиат кунед. умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд меояд. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментариҳо баён созед. саломат бошед.